салом алейкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва имрӯз мо сафар дорем ба ноҳияи Ёвон барои гулпартӯӣ рафтесем. Ремонт рӯзга бародаро. Бисёриҳо мепурсанд ки бародар ки ҷое мераи навор ки ё ки ҳамон қишлоқа районаи шаҳраи қишлоқе фарқ надорад номша бугӯ. Агар ҳамон қарибиёда бошем мақсад зангтон мезанем барои ремонт. бародаро ростга ман мерам кадом шаҳр ноҳияе боша иншалло IGS навор мекунем пешкаши шумо мегардонам. ва мо ремонт мерем бародаро ремонта буд мекунем хонада меоем баъда як рӯз ё ду рӯз видеоро монтаж мекунем баъдан каналда мепартоем. мо ремонт кардан баробар ё ки сразу рада рафтанда навор кардан наметонем. ба ҳамин хотир касоне дар маҳқулаи ҳамин ремонтҳои мо метавонанд дар намин номерҳои болои экран мондагӣ дар WhatsApp имо нависонанд. нашоти нарх наво суҳбат мекунем, нашоти гулпартӯияи фигурни потолокаи абояи вообще ҳамаи абзеликаи дуруни хона. нашоти нарх наво дар WhatsApp суҳбат мекунем бародаро. ва нарх наво он таври бигира ки ҷое ки боша фарқ надорад мерем ремонт. бисёриҳо мегуфтанд рай дур мерай ё не, бародар ҳамин нарх наво таври бигира мерем рай дур ремонт фасади берна. бисёриҳо мепурсанд ки чӣ намуд фасад мезанӣ, чӣ намуд фасади маъқултон бародаро декартифика крошка карае чӯба фарқ надорад кадомеш ки маъқултона мезанем мерем ремонт ҳама ҷо. ва дастгира фаромӯш намекунем бародаро, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳамин лайкҳоро мемонем ва дар канал обуна мешем. ҳазор раҳмат ба ҳар яки шумо ки мо ба 21 000 нафар одам расем. подписчикои мо 21 000 шидак. раҳмат, ай ҳамат миннатдорам бародаро. ва ҳамин просмотрҳои мо ғалтидагӣ ай ҳамат хоҳиш видеои моро дар имо ё WhatsApp падлиса кунем беҳтарин мешавад. ина бачакои Ёвон ҳамон лайкҳоро мемонем. ҳозир дар райони Ёвонем. ина хеле дар истодаем кам кам ай ҳар ҷо навор кардагим пешкаши шумо гардондагим ва бисёри бародаро дар ғарибиянд ё ба фикр мекунам ин точкаҳоро ёд кардагиян метавонем тамошо кунем. кам кам наворам ҳастаем ва дальши навора сар мекунем бародаро. нигоҳ кунем ва лайкҳоро бимонен. салом алейкум дӯстони бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. бародаро айни ҳол қарор дорем дар Ёвон. худо хоҳад ҳамин хонаро гул мепартоем. гули садбаргӣ бо свети сиёҳ. нигоҳ кунед хона чӣ хел калона. ҳозир худам то омадагим нек пасараса мекунам тарзи коркарчам навор кунам пешкаши шумо гардонам. дастгира фаромӯша мекунем лайкҳоро мемонем. ина бародаро гулзаниша полнин тамом кардем. лакшам задем якум слои лак дема олина задем қоқшава конкретно ба дем слои лак мезанем. аз сабаби худам то қабдан рӯзга бародаро натонистам ки тарзи коркарча навор кунам. дар видео пешина пешат кардам ки тарзи коркарча навор мекунам. ба ҳамин сабабо натонистем. хайна чистоҳои ремонтеш касоне ки мехоҳанд ёд гирифтан каналда бидориянд наворои пешинада ҳастай. тарзи коркар, тарзи рангтайёркунии гулзанӣ ҳамаш ҳастай, ҳамаш секретош ҳастай. метавонед тамошо кунед вақтона ёд бигиред. иншалло дар наворои оянда аз шогирд мегирам. пас сарса мекунам ки коркарча рангтайёркунии ҳамаша навор кунам пешкаши ҳар яки шумо гардонам. бисёриҳо савол додастанд ки як литрда чанд дона эмурсия дар як литри эмурсия чанд қадар колер медозӣ, чанд клеп пева медозӣ. иншалло наворои ояндада навор мекунам ҳамаша пешкаши шумо мегардонам. чиқадар гуфта будем ина потолок пластик аҷоиботи баъдумагия пластик фақат гирд вана сиёҳ банг сафед меомад бо гизалами хелам хелам бад нест. созе ба зебай гули заги мо гули садбаргия ина номери 85. ва касоне ки мехоҳед ҳам ремонт кардан метавонед дар имо WhatsApp бинависонед. нашоди нарх наво суҳбат мекунем. баъд бисёриҳо савол медодед ки чӣ буда ҳамин откоси трезара гул намезанӣ. ина бародарои хонадор хост якаки откоси трезара гул бизанем. ина откоси дар треза ҳамаро гул задагием. нигоҳ кунед касоне дар маҳқулаам хел метавонанд занг бизананд. иншаалло ки ё ки дар WhatsApp нависонанд хел ремонт мекунем. гулам мепартоем откоси ина трезаш откоси дараш. откоси даршам гул партофтагием торш пластикаи хай. ина ишам ҳамихел. ина декартини лагмон зиёдикаге бо дим слой мезанем. ва чӣ хотир дим слой мезанем ки шпаклёвка наозаге якум слои лаки загира конкретно мекаша дим слои зем. мақсад крепки фасон меояд дигар латарам қатъиян мешак мешӯиш ҳичи намешавад. ва дастгира фаромӯш намекунем бародаро ҳам лайкҳоро мемонем. ҳачира нафта намонам ки дар Ёвонем ҳамин хонара Ёвон дар ремонт кардем. иншаалло ки дар Ёвон қишлоқи совхозӣ дошта касоне ки раҳои дур даед
занг мезананд. Бисёриҳо мепурсанд, ки мераи райду ремон ё не? Мерем бародаро, занг бизанед ё ки ватсап бинависонед, нархномаи тоғри бигирам, ҳамаҷо мерем ремон. Хай худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошава. Дастгирра фаромӯш намекунед, лайкҳоро мемонед ва паноҳи ҳаматон ба худо то навораи ояндаи Сафархон ТВ-ра.